Апа тарсонем э. Бачам тарсам дори ай ҳамисоби тарсат мурғота фақат гум мекунӣ. Хай, ҳозир мебинем. Чанд қашт гум кардани мурғта? Рости гап намеа ай ҳел ку апа. Я 4-5 рӯз пеш биромадагӣ буд, ҳозира наёфтамша. Наёфтша? Не, не. Ин мурғта дери баъд меёвӣ олӣ. Зиғ наша бачам. Коре мекунам ки дарав мурғта меёвӣ. Ана апа ма ҳамин фикр дарем ки ҳамин дарав биёвӣ пеш шумо омадем охи. Анака гӯш ки бачам. Инам банкаи ова дидестӣ? Инам банкаи ова ҳозир мегирӣ мебарӣ хонатон. 21 чоршанбе дар хонатон мемонӣ. Ина меова ҳо. 22 чоршанбе кати хонагиётон мехӯрӣ, мехезӣ ақафаи мурғ мешӣ, мурғта мекобӣ ба. Э, гап нест апаҷон, гап нест. Ман ина хай апаҷон як ирака биги сафедӣ ту, баг ками кардагар бо меёрум. Майли, майли, раҳмат. Раҳмат апа. Ҳами одам ки беақл шид, пеши фолбин меояд. Дари 200 сум 10 та мурғ мехарид. Биё, биё, бо навбати кия, биё, будро, биё. Ассалому алайкум. Салом алайкум. Нази апа, созин, тинҷе. Е, бовар кун, ҳами овозҳои шумо то ким куҷоро рафтай? Мо ҳам айраи дур омадем. Бисёр таъриф карданд ки ҳами фолбини зурайда ҳами апам. Хай ку бачаам бугӯ ку чӣ дарди дил дорӣ? Дарди дили ман ҳамее ки апаҷон, ҳами як гов доштем, 4 рӯз шид ки гум шидай нест, неомада. Ҳамин саҳар подурой карем, дига неомад. И ку ба ку, тепа тепа, тепа ба тепа, кофта гаштем кӯча ба кӯча. Неёфтем. Ба ҳамин таърифи шуморо фаҳмидем, гуфтан ҳамин апам бисёр фолбини зурай, ҳамин дар рав меова. Барои ҳамин пеши шумо омадем. Ина ҳозир бачаам як коре мекунам ки говта меёвӣ. Ҳозир як. Раҳмат, раҳмат апа, раҳмат. Ма ина ира бигӣ? Ира чӣ кор кунам апа? Ира бар дар шохи гови гумшидагит бимон, говта меёвӣ. Хай як борга бачаҷон зодрӯзот муборак. Худо садсола шавӣ бача. Раҳмат очаҷон. Зинда бошӣ бача. Бигӣ бачаҷон. Бигӣ ман ту бихӯр бачам. Чун дар пеши меҳмонон намондӣ бихӯрам? Ви бачам ай ба ёхи, ол ба мегӯянд ки сади гишнай чия мехӯра. Ина меҳмон рафта ба ҳазир бигӣ бихӯр бачам. Ай ба, ай ба фта. Бихӯр дар тақтақа. Бихӯр бачам ку бики я бо кадом меҳмон омад чи хе ку. Озир, озир. Оча, амуки май, амуки. Биё амуки. Биё, биё ака, биё. Сози дига Садиҷон, саломатиёт хуб аст, ҳама назар. Хай як бор дига зодрӯзот муборак боша ки ҷияни акаву. Ина касуну бурук. Аму касум буруки сирхай? Ҳо, ина як касуну, ҳамин ранги сирха нағз медиди, як касуну буруки сирх харди барои зодрӯзот. Раҳмат аму. Биё ака, биё ака, фақат худа дер мекунӣ ака. Э, хай. Биши акаҷон. Як кам сар кор доштум. Ҳайди меам кор бурум. Сози дига янга. Раҳмат акаҷон, сози хубе. Меша, акам куҷо дор? Магазинра бодринг харӣ. Бодринг харӣ? Оҳо. И дар зимистон бодринг аста? Бодринги салёнигӣ барои дастархон. Дига муборак шава Садиҷон зодрӯзо. Раҳмат амуки. Чанда шидӣ? 13 да. 13 да? Э қанд шав бизана. 100 сола шай. Раҳмат амукиҷон. Салом. Акаҷон биги ман ту биги нава кака шидам. Ма акр рости гап янгаҷон айхона хурда омадагим то анамиҷа ма серам. Ака ба хотири зодрӯзи ҷиянак така миятеата бих ки ҳамоакам бихӯра. Акр садқаи сартон майливу охир наметонам хӯрда мегум ку то анамиҷа ма серам. Хай бухӯр худат. Охир Садиҷон гуфтум ку то анамиҷа ма серам. Серам. Хай биятеата бигам. Хай буги хай бичаш охир. Биги акаҷон биги. Хай биё агане ба хотири ҳами зодрӯзи Садиҷон. Биё Садиҷон биё хитам. Биё янга шумо бигиред. Раҳмат ҳозир якати меҳмоно ма хӯрда раҳмат биги. Майли хай на. Ма пеш бишинем агане, шумо хӯрде на янга? Ман ака хӯрдам биги. Янга бигире? Шумо бигире. Бисмиллоҳир раҳмонир раҳим. Садиҷон, Садиҷон, амакида чой бир, амакида чой бир. Амаҷон. Мода барои кор як бурҷа Сариҷон зодзод муборак шавад. Ма саросимаем. Бишинам ки ҷон ози ота меои охи. Ака бишине. Бегаҳ миём. Ма камтар саросима таракам янга. Ба бегаҳ миём насиб бошад. Хуш омадӣ акаҷон, хуш омадӣ. Зодрӯзу як бор дигар муборак шавад Сариҷон. Ха. Оча? Ҳама ки гуфт ки то амиҷими серум, то амиҷими серум, амиҷаш то амиҷиша 48 маъду мебурдаӣ. Тоқи басарум, тоқи шоҳи басарум, шиштум сари кӯчаҳо наомад хабару, шиштум сари кӯчаҳо наомад хабару, беаҳд будаи бача биреза ҷигару, шарораи хотираҳо зишқи диринаи мо, агар аз ту ёд ояд дилам ба фарёд ояд, агар аз ту ёд ояд дилам ба фарёд. Ой, кия? Исфандиёр? Не. Қурбонӣ? Не. Ту шӯхе Фаррухи газвадафурӯшӣ, а? Не мегум. Хурсанди шкатурчи ки? Не. Ба ки ага не? Вой! Маем шуд. Занаки бекала, занаки бекала. Ман туро чанд бор гуфтам ки вақти бозор мерай, куҷое мерай, намерай, кашилока дар дастат хушрӯб нигоҳ кун. Э, нобути кашилоки ту дар дурунаш тамоми ҳуҷҷатҳои ма гум шудагия. Як занаки бекалаи. Ина чӣ кор мекунем озӣ? Чӣ кор мекунем? Кашилока гум кардӣ. Мардак, асабӣ нашав. Маро дар газета да эълон додагим ки кашилоки ма гум шудагия, меёвам метанма. Чӣ навистай дар газета? Чӣ эълон додаӣ? Навистам ки ма дар бозори Корвон кашилоки сирх ма гум кардам, касе ки биёва битам мукофотпули 1000 сомон метам. Э, нобути 1000 сум! Мара кашилоки ту дар кор нест, мара ҳуҷҷатҳома бикомам биёвам. Э, бира, чай дар киса? Бида тез кун, ва ҳаво дугона боша, ҳар дута пеш мекунам ҳамин настроение нест ҳозир. Ассалому алайкум. Ки? Ваалайкум ассалом, намедонам. Мебахшед, шумо кашилок гум кардагӣ нестед? Оҳо, ёфтем акаҷон, гум кардагем. Ёфтеш ака? Не, наёфтем. Хай, наёфти, чӣ ба омадӣ охӣ? Ман гуфтам ки пешакӣ авансша медодед, ба мерафтум мекофтум.